Салом дӯстони азиз, подписчикои канали Хорик 90 ва Хушсаддо. Дӯстони азиз, ана сире ки мисол дар запчастҳои тифл тез месӯзам, мо ами бо воситаи паялник паяд мекунем и қариб солуш хати бисёрш бурдестай. У контактҳое ки тез ҷудо меша, тез месӯза, ана ҳисоби слабия. Ина мо паяд мекунем, нигоҳ кунед чӣ қадр долга мераванд, чӣ қадр мощно мешавад, мустаҳкам мешавад. Бисёр мисол варианти хуб ай. Агар касе ай ҳадаи паяд кунӣ бироя, инамҷа мисол паялник ай, олива, канифол, мисол кам-кам кислотаам хуш мекунен, метавонед мисол ҳамин хитон чизотона истифода барен. Ҳамин вариант беҳад хуб ай. Ма мисол хеле оригинал тайёр мекунем. Нархаш якташ мисол 20 сомон фурӯхта мешавад. Агар имконияту агар желание ки хитон надошта бошен, метавонед мо харидорӣ кунен. Ҳамин чиза бисёр чизи хуб ай да. Ҳам видео карда мепардозем дар сайто, метавонед бо диққат тамошо кунен. Бисёр каналам хуб ай. Канали Хушсаддо дуроем бародаро. Ози вай канал мисол қариб не 3000 чанда подписчик дора. Ман ҳамунҷа дам роликора партофтестам. Метавонед мисол ҷамъ бидорен, тарзи ҳамин дуруст чизоша дар ҳамунҷа мепартом. Хуб, зинда бошем бародаро. Видеоро давом медиҳем, тамошо кардан гиред.